Бародар, ман ҳар рӯз туро пур карда пур карда ба назди духтар равон мекардам ку. Фикр мекардам, ки он духтар низ туро дӯст медорад ва ба ту майли бисёр дорад, лекин он духтар бошад дар. Бародарҷон, як бор дар оина ба худ назар кун, бисёр бенамуд ҳастӣ. Ӯ барои ҳамин бо ту издивоҷи сохта барпо кард. Сахти бад расид. Шавкати девона, гум шав аз ин ҷо. Сахти бад расид. Агар хоҳам, духтарро аз қафоям медавонам. Ҳа, магар наметавонам? Чӣ механдӣ, писарам, а? Ки ман хандидам? Не, рӯямро бин. 2 соат шуд, ки хихӣ карда хандида истодаӣ. Ту фикр мекунӣ, ки ман он духтари зардакро аз пас он давонда наметавонам? Дилам намехоҳад. Бародарҷон, ман медонам, аз дасти ту калтакелас ҳама кор меояд, ба ҳама кор қодир ҳастӣ, мефаҳмаму. Эй Худо, Шавкат, дар ишқ ғайри имкон гуфтани гап нест. Инро дар сарат ҷой кун. Наханд. Чӣ механдӣ? Чӣ дард доред? Бародарам, гулӯямро гирифт. Рӯи онат сиё, дурӯғ мегӯӣ ту. Гирьям омад. Гум шав, чойро дам карда биёре.